яке кунаму нашавад, бизнес кушом нашад. Бизнес кушом зурам нарасад, пулам нарасад, ёки илмам нарасад, як каси ёрдам накунад. Тарси камбағали ҳай. Одам метарсад ки бепул мунам чӣ кор мекунам? Мегӯянд ки бепуле сахтӣ мебиёрад. Як кас бинад айб аст, падару модарам ба гап мерасад, маҳалла ба ин гапҳо нашавад, страх критике. баъзе бачаҳо мегӯм чӣ баъд астад ба ақаллан $100 гирифта намегардӣ? Мегӯяд ки ягон ҷо расходаш мекунам, бо ягон ҷо гумаш накунам. Хай ту агар ки ҳамин $100 саришта кардан наметоӣ, ба куҷо ту ба сарватмандӣ мебиёд? ту агар ки ҳунари $100 ба управлят кардан, саришта кардан ба метарсӣ, аз куҷо ту пул мебиёд дигар? сабр карда ҳамин барномаҳои мо аз худ кардана ёд гиред. Сабр карда, тоқат карда, гӯш карда, камакак истифода баред, гӯш кунед, камакак истифода баред, гӯш карда ҳаётатон ба аз ҳамин барномаҳо кам катар амал кунед. То амал накунед, дигар намешад. Имрӯз мавзӯе ки ман гап мезанам, чӣ хел аз тарс раҳо ёфтан. Чӣ хел аз тарс раҳо ёфта худ ба бовария зиёд кардан. тарс ҳаст. 6 намуди тарс ҳаст. Неки вай тарс бисёр мушкилӣ мебиёрад. Страх будуше. Тарс аз ҳисоби оянда. Ояндам чӣ мешавад? Ояндаи фарзандам чӣ мешавад? Чӣ хел кунам ки оянда зиндагим хуб бошад? Дуюм, нигоҳ кунед, ман аввал гуфта мефурам, баъд бо ҳар якташ ба роҳи наҷоташа мегӯм. Тарс, страх критики. Страх критика. Тарс аз ҳисобе ки одам метарсад ки дигарҳо овоза нашавад, шармандагӣ ҳай, як кас бинад айб аст, падару модарам ба гап мерасад, маҳалла ба ин гапҳо нашавад, страх критики. Одам метарсад ки як кас замечание кунад, критика кунад, ганда гуд. Страх бедности ай. Тарс. Тарси камбағалӣ ай. Тарси камбағалӣ то худи ҳамин устуғонои бадани одам ба ҷо мешавад. И беҳад мушкил ай. Тарси камбағалӣ ай. Одам метарсад ки бепул мунам чӣ кор мекунам? Мегӯянд ки бепуле сахтӣ мебиёрад, бепуле мушкилӣ мебиёрад. Баъд тарс потери любви аст. Тоест одам метарсад ки одами дӯстдошташа гум кунад, бо эҳтиёт. Фарзанди дӯстдошташа ҳаёт равад, оилаи дӯстдошташ гум шавад, касби дӯстдошташа, мисол уволиташ кунад кор гиранд. Беҳад қиян. Ин як тарс ай. Страх потери здоровья ҳаст. Тарси касалӣ аст. Ман яке касал шам, фарзандома кӣ мебинад? Ман яке касал шам, чӣ кор мекунам? Худо накунаду касал шам. Фикри одам ба ин чӣ пайдо шуда меистад доимо. Баъд страх неудача ай. Тарсе яке кунаму нашавад, бизнес кушом нашад. Бизнес кушом зурам нарасад, пулам нарасад, ёки илмам нарасад, як кас ёрдам накунад. Чӣ кор мекунам? Тарс. Дидед? Ҳамин намуди тарсо дар подсознание одам мешинад. Баъд дар таги пӯсти бадани одам мешинад. Дар таги пӯст. Барои ҳамон вақте ки нервная система, фаҳмиданед? Барои ҳамон вақте ки шумо метарсед, мӯи баданатон мехезад. Одам ҳамин хела худи ҳамин мышечный памят ба мышечный памят. Шумо умственный памят доред, баъд мышечный памят. Мышечный памят ба эҳсосот запис шуда мемонад як умра. Як бор агар шумо ҳамин чиза аз сар гурзонед, ҳамон чиз шумо доимо мондан мегирад. Анакун ман гуфтам мегирам чӣ кор кардан дар коре ки аз тарс шумо озод шавед. Агар ки шумо аз тарс озод нашавед, муваффақ шудан намешавад. Мана мисол як чандташа мегӯям. Тарсе неудача. То есть страх неудача. Одам метарсад ки яке кунаму нашавад, ба ман чӣ кор мекунам? Яке ман ҳамин кора кунаму налог биёд, манам азоб тиҳад. Мисол сохтору, сухтору, пажару. Доимо ман ба ҳамин гапҳо менависанд як комментари одамо. Маълим мекунӣ, намемонанад кор кардан. Бродаро, шумо ин чизҳо натарсед. Шумо бояд ки ин хел натарсед ин чи. Шумо нигоҳ кунед, дигарҳо кардан аст ку. Да ҳамон чо дар Россия нест налог. Дар дигар ҷо нест налог. Дар тамоми дунё ҳаст.
шумо гум мекунед ки ха мумкин унҷа ба камтар мумкин як ваш камтар зиёдатар не ин ҳаме чи айби пожару сӯхтору айби налог ин чизҳо не айбе ки шумо просто тарс доред аз сабабе ки шумо тарс доред гумон мекунед ки ин чи қина чӣ кор кардан дар кор барое ки тарси неудача гум шад дута кора кардантун дар кор барои тарси неудача гум шуданач якум ҳамон соҳая омӯзед ҳамон соҳа ба мутахассис шед ҳамон соҳае ки мехоҳед ки кор кунам ё бизнескушом ё чӣ мутахассиси ба қувва шавед тарс гум мешад бале тарс сразу гум мешад тарс ба монанди торикӣ ҳаст ҳамин торикӣ то кадом вақта торикӣ ҳукмрон аст то ҳамон муддате ки света даргиронед свет пайдо шуд торикӣ гум мешад тарс ҳам ҳамин хела фаҳмиш пайдо шуд тарс гум мешад барои ҳамон страх неудача асосан решааш чӣ ба акси кора надонистан агар ки сахт гӯед ки яке кунам ки намешад набошад чӣ кор кунед равед мана мисол шумо мехоҳед ки магазини хӯрока кушед тарсида истодед просто равед 4-5 моҳ кор кунед аммо одамое ки магазини хӯрока дорад 4-5 моҳ кор кунед аз дарун ин кора фаҳмед тарстон кам мешад то администратора буред тарсатон гум мешад таҷрибаи коре гиред ё ки шумо кафе мехоҳед кушоед равед 1 сол кор кунед 2 сол кафе ба ё ресторан ба тарсатон гум мешад баъд ёд мегиред значит страх неудача связана нехватка опыта нехватка навика умения знания аз сабаби таҷриба набудан ҳамин хел тарс пайдо мешад дуюм мана мисол страх бедности страх бедности чӣ ай то есть тарси камбағалӣ а чӣ ай пасандоз нест ҳама имрӯз сар карда пасандоза сар кардан гиред анамин страх бедности то есть тарси камбағалӣ аммай нест шумо аста аста нест шудан мегирад тарси камбағалӣ мо ба куҷо омадагӣ ҳамин 7 пушти мо омадагӣ ҷанги якуми ҷаҳон ҷанги дуюми ҷаҳон давраҳои гушнагӣ давраҳои ғуломӣ давраҳои камбудӣ давраҳо садруи айне менавист мактаби кӯҳна одина ҳамон давраҳои қадим омадагӣ мо ба чӣ ба ки кадом пешанги шумо ҳамаш сарватманди бақувват буд не ҳамин дошта бошад агар ё ки камакак замин дошт ё ки камакак вай дошт мол дошт кадомаш фабрикао завод дошт не барои ҳама қадар анамин пасандоз ки пайдо шуд шумо худатон ба уверенӣ шудан мегиред ҳама имрӯз сар карда пасандоз кардана сар кунед ки тарси камбағалӣ нест кунед ҳаме худатон хонатон ба агар $1000 бошад ё $2000 пасандоз худатон шумо боли уверенӣ ҳис мекунед ку ягон вақт худатон ба иҷозат надиҳед ки то капеки охирон расход кардан ба ин як дуюмаш ин ки ҳама вақт ҳамраҳатон пул гирифта гардонед ақаллан $200 пасандоз карда бумажникатон ба дошта истед ҳама вақт ақаллан $100 ё $200 агар ки тонед ки ҳамин як купюри 500 евро гирифта ё ду купюри 1000 евро гирифта дастатон ба доимо гашнуда истед худатон ба мана ин хел боваритон пайдо мешавад шумо одат карданатон дар кор пул қатти зиндагӣ кардана бисёр одамо бепул мегардад кисаш ба пул нест ҳамин 10 сомонӣ 5 сомонӣ барои ҳамон вай тарси камбағалӣ вай ба то решаҳош реша давондагӣ устухонҳои баданаш ба шумо худатона бояд ки комфортна ҳис кунед озод ҳис кунед пул қатти натарсед баъзе бачаҳо мегӯм чӣ ба дастат ба ақаллан $100 гирифта намегардӣ мегӯяд ки ягон ҷо расходаш мекунам бо ягон ҷо гумаш накунам ту агар ки ҳамин $100 саришта кардан наметоӣ ба куҷо ту ба сарватмандӣ мебиёд ту агар ки ҳунари $100 ба управлят кардан саришта кардан ба метарсӣ аз куҷо ту ба пул мебиёд дигар барое ки тарси камбағалӣ гум шад шумо гиреду доимо анамин чиза гардондан гиред дута кора мекунед пасандоз мекунед банк ба пасандоз кунед сар мекунед як барои тарси камбағалӣ нест кардан дуюм чӣ кора мекунед гуфтам ман кашилокатон ба бумажникатон ба якта бумажник гиред кисатон ба пула ягон киса ба нагардонед ин хел қачу мач карда дастон ба якта бумажник гиред ҳеҷ гап не дарони ҳавай ба гардондан гиред $100 ақаллан гардондан гиред аста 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 одат мекунед шумо худатонро нағз ҳис мекунед аста аста хуб ҳис мекунед уверен ҳис мекунед